ҳамлагари дастаи мунтахаби Португалия Криштиану Роналду баъд аз бозии 8-1 ниҳоӣ бо дастаи мунтахаби Швейтсария ки бо натиҷаи 6-1 бо пирӯзии португалиҳо анҷом ёфт, гузариши худро ба клуби футболи Ан-Насри Арабистони Саудӣ рад кардааст. ӯ ба сомонаи рекорд дар бораи гузаришаш гуфтааст: ба клуби Ан-Наср мегузарам мегӯед? Не, ин дурӯғ аст. тавре пештар хабар дода шуда буд, Криштиану Роналду мебоист ба клуби Ан-Наср ба муддати 2.5 сол шартномаи худро ба маблағи 200 миллион евро дар як мавсим ба имзо мерасонид. аммо ин ҳамлагари португалӣ интизори пешниҳоди беҳтаре аз клубҳои аврупоӣ аст. дар вухӯрии 8-1 ниҳоӣ бо дастаи мунтахаби Швейтсария ӯ аз курсии эҳтиётӣ дар дақиқаи 73 ба майдон омад ва баробари анҷоми вухӯрӣ дар танҳоӣ роҳи рахткани дастаро пеш гирифт. садоҳо баланд мешаванд ки муносибати Роналду бо сармураббии даста хуб нашудааст. Такого еще не было. Формула 55 дает старт самой масштабной акции и разыгрывает для тебя 255 тысяч самани и дополнительные денежные призы. Розыгрыш проходит с 18 ноября по 18 декабря 2022 года. Только на сайте formula55.tj. Участником акции может стать каждый. Подробную информацию о мега-акции можно узнать на сайте formula55.tj или по номерам 55 00. Наслаждайся футболом и не упусти возможность выиграть 255 тысяч самани. Спеши участвовать. ҳамлагари дастаи Палмейраси Бразилия Эндрик ба ҳайати дастаи Реали Мадрид хоҳад гузашт. дар ин бора Фабрисио Романо дар твиттери худ хабар додааст. маблағи ин таҳвили футболбози бразилиягӣ ба 70 миллион евро баробар аст. хабар дода мешавад ки Энрике 16-сола аллакай дар мавриди қарордодаш бо Реал ба мувофиқа расидааст ва рӯзҳои наздик ҳаллу фасл хоҳад шуд. пештар иттилоъе расида буд ки ин навраси бразилиягӣ ба Челси ва ё ПСЖ гузариш хоҳад кард. эҳтимол меравад ки Эндрик дар 18-солагиаш то соли 2024 ба яке аз ситораҳои футболи ҷаҳон табдил хоҳад ёфт. ҳатто Реали Мадрид омода аст ки барои бо Эндрик шартнома бастан аз қарордод бо ҳамлагари Манчестер Сити Эрлинг Ҳоланд даст кашад. клуби футболи Ливерпул яке аз даъвогарони асосӣ барои харидории ними ҳимоятгари дастаи Боруссияи Дортмунд Ҷуд Беллингем аст. дар ин бора Марса хабар медиҳад. аз рӯи иттилоъи расида, даъвогари асосии ҷудаи 19-сола Реали Мадрид ба хотири он ки ин бозингар дар ҷоми ҷаҳони соли 2022 дурахшид ва нархаш ба 150 миллион евро баробар гардид, аз мақсадаш даст кашидааст ва намехоҳад ба Боруссияи Дортмунд ин қадар маблағ таслим намояд. аз ҳамин хотир Ливерпул ҳоло ният дорад ки ин бозингари ҷавонро дар ҳайати худ бубинад. гузариши ин бозингар ба ҳайати Ливерпул тобистони соли оянда дар назар аст. Беллингем дар мавсими ҷорӣ дар ҳайати Боруссияи Дортмунд 22 вохӯрӣ гузаронида 9 гол зад ва 3 паси головар аз худ боқӣ гузошт. дар чемпионати ҷаҳон дар ҳайати дастаи мунтахаби Англия дар Қатар 1 гол задаасту 1 паси головар ҳам додааст. дар чемпионати ҷаҳон кадом даста намояндаи зиёд дорад, мепурсанд мухлисони футбол. албатта лигаи бартари Англия аз ҳама бештар дар ҷоми ҷаҳони Қатар бо футболбозонаш намояндагӣ мекунад. аз дастаҳо бошад Манчестер Юнайтед ва Манчестер Сити. аз 207 футболбозе ки дар бозиҳои 4-1 шарафи кишварашонро ҳимоя мекунанд, 65 нафар намояндагони лигаи бартари Англия мебошанд. аз Ла Лигаи Испания 31 бозингар ва аз Серияи А Италия 23 нафар. дар маҷмӯъ дар бозиҳои идомадошта бозингарони 21 лигаи ҷаҳон ширкат доранд. тавре гуфтем Манчестер Юнайтед ва Манчестер Сити байни клубҳо бо 11 бозингаронашон пешсафанд. Барселона ки рекордро дар шумораи иштирокдорони бозингаронаш дар чемпионати ҷаҳон гузошта буд, ҳоло 5 бозингараш дар ҷоми ҷаҳон ҳастанд. ин шумора то оғози мусобиқа 17 нафар буд.